таби баланд, сулфаи хуш, бемадорӣ фикр мекунед ки ин ҳама нишонаҳои коронавирус аст? На, дигар бемориҳо низ метавонанд ин нишонаҳоро дар худ доро бошанд. Барои муайян намудани ин ҳама бояд аз назари тест гузашт. Салом бинандагони Сомонаи оила, инак барномаи дару дармон аст. Бо шумо ҳастам ман Рустам Азимӣ ва имрӯз пайгири аламот тестҳое ҳастем, ки махсус барои коронавирус пешбинӣ карда шудаанд. бемории коронавирусро асар гузарондаед? Не нагзарондам. Не, ман нагузарондам, не ки дӯстони ман шудам. Нагзарондам. Кай будӣ? рӯзи 5 моҳи июн. ман асар нагзарондам ки аҳли оиламон, фарзандам, писарам ки духтур аст, келинам духтур аст, набираҳомон, баъд худомон дар як хона ки зиндагӣ мекунанд, ҳамино 5 кас ба тариқи сабук ҳамин моҳи охирои моҳи май аввалои июнда аз сар гузаронданд. беморие ки айни ҳол ҷаҳонро такон додааст ба ин сирояти коронавируси нав бо номи COVID-19 машҳур аст. аллакай якчанд намуд дар ҷаҳон якчанд намуди тестҳои оҷилӣ ки метавонанд дар байни 10 дақиқа мавҷудияти подтанҳо нисбат ба вируси коронавирусро муайян кунанд ва ҳолати сироятёбӣ ё ин ки паси сар намудани бемориро муайян кунанд. вирусу микробҳо дар ҳама ҷо ангезандаи баъзе бемориҳо. хоҳӣ эмин бошӣ зигули дардҳо, аз гирдаҳои пахтагини фармтекс истифода намо. ҳамагӣ дар як лаҳза ва нест бодо вирусу микробҳо. новобаста аз хоҳиши мо, вирусу микробҳо дар ҳама ҷо бо мо ҳамроҳанд ва баъзе аз онҳо сабаби бемориҳои сироятӣ низ мешаванд. гирдаҳои пахтагини фармтекс ки маҳлули тамизӣ доранд, дар як лаҳза вирусу микробҳоро нест менамоянд. бо гирдаҳои пахтагини фармтекс худро аз сироятёбӣ ҳимоя намо. вақте дар беморхона муроҷиат кардам, ма тест гирифтам ва натиҷаи тест маълум кард ки дар ҳақиқат ма ба бемории коронавирус гирифтор шудам. мо рентген кардем. Тест нагузарондам. Не, тест нагузарондем. Дар бораи тест тасаввур доред? Дар бораи тест тасаввур дорем, но тест накардем. фарқияти байни тестҳо дар чӣ аст? масалан тесте ки мо аввал номбар кардем ё ин ки тест барои антителаҳо мегӯянд, истифодаи он аслан барои муайян кардани паси сар, яъне ки дар бадан антитела ҳосил шудааст ё ин ки бемориро ҳамин шахсе ки тест месупорад асар гузаронидааст ё не. ва дар баробари ин яке аз нишондиҳандаҳое ки масъулият ҳосил шудааст ё не бар зидди беморӣ низ ҳамин тести якуме ки мо номбар кардем. хоб ин тестро кай кардан лозим аст? дар савол омаданаш мумкин аст ки ин тестро кай мекунанд. хоб дар марҳилаи аввали беморӣ имконияти тесткунӣ ҳаст, яъне ки зарурати тесткунӣ ҳаст ки ин як намуд антителаҳои намуди М-ро дар хуни шахси гирифтор ё ин ки хун ё ин ки зардоба нишон дода метавонад. зардобаи хун ё ин ки плазма. вале нишонаҳои бемории коронавирус беҳолӣ, бемадорӣ, сулфа, Табатун чӣ? табан баланд, таби баланд. нишонаи табларза буд, пас он сулфаи хушк буду, баъд ба фикри ман ки дарунравӣ буд. Бемории аввалиш бе ҳолати мадор набуд, қувват набуд. протоколҳои клиникие ки вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон қабул кардааст ва то ин замон аллакай 3 маротиба боздид шудааст. дар он ҷо нисбат ба гузаронидани тест
دقیقاً گفته شده است که شخصی که بیمار است، یعنی که علامت‌های یا اینکه نشانه‌های بیماری در وجود او پیدا شده است، یعنی که باید تست بره و بعد از گرفتن توابط شدیدن که مثال بر ضد این سیرایت است یا اینکه علامت‌هایی که این سیرایت به وجود می آورد و این مهلت بعد از در دوام توبت تا به آخر رسیدن آن است تا پیش از جواب دهی از بیمارستان که مثال این مهلت گوناگون است، می توانند که در 10 روز جواب شود اگر حالت میانه باشد. خب اگر حالت خوب باشد ممکن است که بین 1 هفته جواب شود. خب در حالت‌های وزنین ممکن که تا 21 روز دوام کند. در همین دوره پیش از جواب دهی میسپرند. و این تستی PCR است. خب تستی نسبت به آنتیتیله ها در دلخواه وقتی بعد از جواب دهی مثلا شخص حقوق دارد که باز مراجعت نماید به مؤسسه طبی و در حالتی در دست داشتن راحتی طبی رفته در مؤسسه‌ای که مقرر کرده شده است تست را سپارد. یعنی که تستی آنتیتیله ها. عموما карантин тамом шудагӣ буд анализи дигари споридем ки вай натиҷа дод ки дар ҳақиқат коронавирус вуҷуд надорад. бо иҷозати духтуро имрӯз мо кор дар баромадем бо полисия ки ҳуқуқи гузарондани ҳамин тестҳоро дорад. хоб ин тестҳо аслан дар озмоишгоҳҳое яъне ки ташкил карда шудааст ва мегузаронанд ки иҷозаи кор бо барангезандаҳои бемориҳои сироятӣ категорияҳои хатарашон аз 1 то 4-ро доранд. яъне ки дида истодаем ки шадиди худи ҳамин вирус чӣ гуна аст ва аллакай зиёда аз 10 миллион нафар гирифтори ин беморӣ шуданд ва зиёда аз 500 000 аз ин беморӣ фавтидаанд дар ҷаҳон. ва бинобар ин гуфтан мумкин аст ки ин беморӣ ниҳоят хатарнок аст ва на ҳама озмоишгоҳ ташхисгоҳ ташкил кардани тестгузаронӣ нисбат ба ин беморӣ ба гардани худ мегирад. гуфтан ҷоиз аст ки якчанд рӯз пеш дар яке аз ҷаласаҳое ки дар байни намояндагони вазоратҳои тандурустӣ ва тандурустии кишварҳои ки давлатҳои мустақил буд, дар он ҷо низ дар таҳлилҳои муқоисавие ки ташкилоти умумиҷаҳони тандурустӣ пешниҳод кард, муайян карда шуд ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳолати эътидол ва мӯътадили эпидемиологӣ нисбати ба қайдгирии сироят аст. яъне ки сироят ба қайд гирифта шуда истодааст. аммо вазъият آهسته آهسته با اعتدال آمده ایستاده است. میگم که شهروندان محترم خودتان رو احتیاط کنید از این بیماری، از خانه‌تان به بیرون نبرید بیهوده و بیهوده و حتما نقاب پوشیده گردید. و همه شهروندان جمهوری ترکستان التماس می‌کردم که رعایت کنند که همین چیز تا تیر ماه همین جمهوری ما کنده شود.